Марҳамат. Хуб, марҳамат, донишҷӯён, кормандони соҳаи маориф, устодон, таклифи, пешниҳоде агар дошта бошед, марҳамат. Микрофонҳо дар хизмати шумо, ман дар хизмати шумо. Марҳамат. Салому дуруд бо арзи эҳтирому адаб ба шумо, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Мо ҳамагон ташрифи мубораку пурфайзи шумо, пешвои муаззами миллатро, ба ин даргоҳи илму маърифат хайрамақдам мегӯем. Ман, Сафарализода Илҳом Талаб, донишҷӯи курси чоруми Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон мебошам. Имрӯз ифтихори мо, донишҷӯён, аст, ки дар заминаи сиёсати давлат ва роҳбарии хиратмандонаи шумо, муҳтарам ҷаноби олӣ, дар Тоҷикистони соҳибистиқлол муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, бахусус Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон, ба яке аз пойгоҳҳои муосиру замонавии омодасозии кадрҳои баландихтисос табдил ёфтааст. Шароити муосиру замонавӣ ба мо, ҷавонон, имкон медиҳад, ки бо ҷаҳонбинии васеъ, малакаҳои баланди касбӣ ва забондонӣ ба бозори меҳнати миллӣ ва байналмилалӣ ворид гардем. Мо, донишҷӯёни ин даргоҳи илму маърифат, шукргузори он ҳастем, ки бо дастгириҳои бевоситаи шумо, муҳтарам Президенти маҳбуби кишвар, имконияти иштирок дар барномаҳои табодули академӣ бо кишварҳои пешрафтаи ҷаҳонро пайдо намудаем. Ифтихормандам, ки худи ман таи 2 соли охир дар Ҷумҳурии Мардумии Чин, Тайланд ва Малайзия дар доираи барномаҳои табодули академӣ ба таҳсил фаро гирифта шудам. Дар баробари гирифтани илму дониш бароям муяссар гардид, ки чор забони хориҷиро аз худ намоям. Муҳтарам ҷаноби олӣ, боиси ифтихор ва шарафмандии бузург аст, ки бо ташаббуси шумо, муҳтарам Пешвои муаззами миллат, 25 июли соли 2025 Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид лоиҳаи қатъномаи махсусро зери унвони «Нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ» қабул намуд. Дар партави ташаббусҳои ҷаҳонии шумо, муҳтарам Президенти маҳбуби кишвар, ният дорам, ки пас аз хатми донишгоҳ таҳсилро дар зинаи магистратура дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз рӯи ихтисоси соҳаи зеҳнӣ идома дода, дар оянда ба ҳайси мутахассиси соҳаи зеҳни сунъӣ ва технологияи нав дар Тоҷикистони азизам хизмат намоям. Инчунин таҷрибаи пешқадами ҷаҳониро татбиқ ва ба рушди иқтисоди рақамӣ, баланд бардоштани рақобатпазирӣ, таҳким ва нуфузи кишвар дар арсаи байналмилалӣ саҳми арзанда гузорам. Аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам. Саломат бошед. Сафарализода, курсҳои якуму дуюм дар ҳамин ҷо таҳсил кардӣ? Ҳо, бо тариқи 2023, бо тариқи Маркази миллии тестӣ ба Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон гузаштам, муҳтарам ҷаноби олӣ. Ҳамин зарфи 4 соле, ки таҳсил карда истодаи, худи шароиту шароити таҳсили дигар каме тағйир ёфтааст? Рости гап, ҷаноби олӣ, дар ду се давлати хориҷи кишвар таҳсил кардагиам, ин хел шароит надида будам. Не. Донишҷӯи мо, хонандагони мо, вале ман бисёр дидам, ман бисёр давлатҳо дидам, ҳатто мактаб, муассисаҳои таълими миёна, дигар ин гуна шароити муассисаҳои таълимӣ, ки мо бунёд карда истодем, ва ин гуна донишгоҳу донишкадаҳое, ки бо тамоми шароитҳои вай аст, ин хел нест. Бале, ҷаноби олӣ. Дар он ҷо бештар вай ки аст, бар дӯши донишҷӯ, ҳамхеле? Бале, ҷаноб. Донишҷӯ. Дониш не, вале Малайзия, Чин гуфте, бо Амрико меравад дигар. Яъне худатон дониш ҷуста истодем, куҷо беҳтар, дар куҷо мумкин аст, ки савияи касбияти худро баланд бардорем. Дуруст аст. Ҳамхел ҷавонот давай кардан вазифамон аст. Мо таъзия кунем, ки оле чор забони хориҷира мактаббачаҳои мо мактаба тамом кардан бояд чор забона донанд, се забона донанд, ақаллан ду забони хориҷиро донанд. Аввалан, ки забони давлатӣ, забони модарӣ, дуюм, ду забона бояд донанд мактаббачаҳо, хонандагон. Вазири маориф ана ҳамин. Дигар чи? Шин ҳар як хатмкунандаи донишгоҳу донишкадаҳои олӣ, миёнаи касби, ҳатто онҳо бояд ду забони хориҷиро ҳатман донанд. Агар надонанд, хатм мекунанд, дар қади кӯча мемонанд, ҷои кор намеёбанд, маҷбур мешаванд, баъдан боз хароҷоти зиёд мекунанд, ҳам синни солашон калон мешавад, майда на ҳама чиро қабул мекунад. Дар вақти донишҷӯӣ бисёр вай аст, ҷавон ҳастанд, тез аз худ карда метавонанд, вақти зиёди холиам доранд барои омӯхтан. Ҳамихел не? Бале, ҷаноби олӣ. Ҳамин вақта омӯхтан бисёр вай қулай аст. Баъд синни сол калон шудан гирифт, дигар мушкил мешавад. Технологияро бин, чӣ хел аст. На дирӯз бо мегӯям, дар Роғун хатмкунандагони донишгоҳ, донишкадаҳои олии мамлакат дар ҳамонҷо кор мекунанд. Ширкат вай овардааст технологияи ҳозира замон, робото овардан, кафширгар. Як робот ҷои чорта кафширгарро иваз мекунад, компютер қати гузоштан, тамом, кор карда вай рафта истодааст. Яъне идора кардан, албатта, мутахассис дар кор. Барои идора кардан бо маҷбур шуданд, ки курсҳо таъсис диҳанд. Оное ки бо дипломи аъло, бо диплом хатм кардан ихтисос доранд, бозомӯзӣ кунанд дар бисёр соҳа, соҳаи, ҳатто соҳаи тандурустӣ. Мо имрӯз бениҳоят технологияи соҳаи тиб ворид мекунем, бениҳоят зиёд, лекин мутахассисҳо кам дорем. Идора мекарде, бозомӯзӣ мекунанд, дигар мекунанд, лекин аз лиҳозе ки сатҳи касбият, хоҳед нахоҳед, аз рӯи истифодабарӣ вай мешавад, не, таҷриба пайдо мекунад. Дар мо ҳамин технология вай аст, яъне мо омода будам модако аз ҳама лиҳоз. Мутахассисҳо, ихтироъкоро бояд мо тарбия кунем. Бинед, давлатҳо чӣ гуна зеҳни сунъӣ, ҳамонҳоро ҳамин одамо вай карданд, мутахассисҳо. Ши кай хатм мекунӣ, хатм мекунӣ? Имсол хатм кунандам, Имсол муҳтарам хатм ҷаноби кунандӣ, олӣ. а? Бале, ҷаноби олӣ. Америка чанд сол мехонӣ бояд? 2 сол дар зинаи магистратура. 2 сол? Бале, ҷаноби олӣ. 30 солу чанд шудааст? Синни 21, ҷаноби олӣ. 21, голи ҷавон мешавад. Фикри оиладориро на, оиладор ҳастӣ? Бале, ҷаноби олӣ. Қантазан. Деҳоти духтаре, ки соли гузашта дар муассисаи миёнаи рақами 19 дар назди шумо баромад карда буд, бо ҳамон издивоҷ кардем. Қантазан. Муҳтарам ҷаноби олӣ, шумо таъкид карда будед, ки то шавҳар накунӣ, ба хориҷа марав. Шуморо бароям гирифта, ки Америка равад. Ай, на на, духтари босаво, шумо имконият диҳед, ки хонад, ҳамин ҷое пеш биё. Асан, асан, духтара ки балҷувонӣ, балҷувона обод мекунем, накунем. Ман тӯҳфа равон кардам, додам? Бале, муҳтарам ҷаноби олӣ. Оли баъд ман Миннатдории бибинам, бепурсам самимии ку худро. Ҳамаша додан ё ки Бале, бале, ҷаноби олӣ. Додам. Мукофот пули. Гирифти рохе? Бале, ҷаноби олӣ. Ас. Мана, духтарҷон, ман дар раҳмат бигӯ кун. Ташаккури зиёд, ҷаноби олӣ. Анамо баромада буд, телевизион қати рафт. Хостгоро пайдо шуданд. Дидед, а? Бале, ҷаноби Сабаб олӣ. Ҳамин шуд. На? Хай, ҳар дуятон мана ҷавон, ҳар дуятонам унвонҷӯ. Хонед. Имконият зиндагида саросимагида ронад. Мешавад. Ҳар дуятонам равен, хонед. Гашта биёед, хизмат кунед. Албатта. Ҳар дуятон. Маълумотон, касбтон, саводтон дар зиндагӣ, оиладорӣ, рӯзғордоритонам манфиат меорад. Хуб шуда, ҷаноби олӣ. Мо шуморо табрик мегӯем, Ташаккури Хоб. зиёд, ҷаноби олӣ. Ки худо яке аз оилаҳои хушбахттарини давлати тоҷикон бошед. Меравед, дохил шудед, имтиҳон вай супоридагӣ ҳастед? Ҷаноби олӣ, тибқи суханҳои шумо ман зинаи магистриро дар Тоҷикистон, дар Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ба анҷом расонидам. Акнун мехоҳам дар зинаи аспиранти доктор PhD ба Амрико сафар намоям. Имтиҳонро дар Ташкент, дар Узбекистон, имтиҳони забони англисӣ TOEFL-ро ба балли баланд супорида омардам. Домод чӣ? Буксир мегиред? Домод, шумо чӣ? Муҳтарам ҷаноби олӣ, соли гузашта ман Ҷумҳурии Мардумии Чинро бо воситаи табодули академӣ рафта омадам. Имсол хатмкунанда мебошам. Имсол? Бале, ҷаноби олӣ. Хатм мекунӣ, баъд меравӣ, на? Чизе шумо Хайр. ҷаноби олӣ. Худатон ҳал кунед. Бо дастгириҳои Ман шумо. ҳаёти зиндагии шахсии шумо дар дига мудохила карда наметавонам. Хуб шуда, ҷаноби олӣ. Лекин ҳар дуятонам кӯшиш кунед, ки хонед. Имкониятиен, хонед. Чанд қадар пас хатм мекунӣ? Ман ҳамин сол хатмкунандаам, муҳтарам ҷаноби олӣ. Ҳамин сол? Бале. Хай, хатм мекунӣ, хай, рав ҳамунҷа, вай, иншолло, ман боварӣ дорам, дохил мешавӣ. Хуб шуда, ҷаноби олӣ. Рав, бар духтари моро қай кун, ҳам муҳофизи шав, ҳам имконияти хонад, худатам хон. Хуб шуда, Баъд ҷаноби гашта олӣ. биёед, омаден, мада занг бизанед. Хуб шуда, ҷаноби олӣ. Сайт да партоетон, интернет. Хуб шуда. Хуб, ман меовам, мегирам. Хуб шуда. Агар набурам, зинда бошам, куҷоеда ки бошам, ҳамин Тоҷикистон да, ягон ҷои дигар ман запасной аэродром надорам, ҳамин Тоҷикистон даем, кӯмак мекунам, шуморо дастгирӣ мекунам. Ташаккур, ҷаноби олӣ. На, на, хушбахт ҳастен охе? Бале, ҷаноби олӣ. Қадо яхе ана вай кинен, шумо, аз шумо донишманд, олим, ихтирокор пайдо мешавад. Ё духтар, ё писар, кадоме набошад, тарбия кунед, ҳатман донишманд мешавад. Хуб шуда, ҷаноби олӣ. Бале, духтар бештар мегирад аз модар, босавод бошад, бештар мегирад, мегзарад. Шумо да муваффақият. Баъд фарзанд таваллуд кардандам, хайр, худо хонатон пури бача духтар шаваду, лекин хай, саросима нашаведон. Хуб шуда, ҷаноби олӣ. Хоб, бо мақсад раи дур намешаведон. Хондану кӯдака тарбия кардан вай мешавад. Хай, 2 сол, ман фикр мекунам, 2 сол, 2 сол. Бале, ҷаноби олӣ. Вай мекунед. Муваффақият шумо, роҳи сафед. Раҳмат, ташаккур, ҷаноби олӣ. Асан. Саломат бошед, саломат. Қанд занед, қанд занед. Балҷувон рафтӣ, то худ шумо омадана мо Балҷувона роҳи сари Хосору дигароша ҳамқа кор монда, қалашам соз кардем, ба наздики вай мекунем роҳ, дигар шароитош хеле нағз шудааст. Бале, ҷаноби олӣ. Балҷувонда ҳаст ягон кас, хештаборо? Ҳама ҳамон ҷо, ҷаноби олӣ, мо доим рафта мебиёем. Падару модаратон ҳамуҷа? Падару модарам ҳамашон ҳаминҷа, устод. Дар кадом қишлоқ? Қишлоқи Каштут. Таштут? Каштут, аз Данғара поёнтар, ҳамин наздикиҳо. Данғара поёнтар? Не, тарафи Кангурт. Тарафи Кангурд? Чорбоғ, баъд Качтуд. Ин тараф дасти чап аз Сангоб, бале. Бале. Манзараҳои зебо дорад. Падарат чанда рафтагӣ? Падарам 55. Ҷавон. Чӣ кор мекунад? Чӣ ихтисос дорад? Падарам айни замон дар соҳибкор мебошад. Аз муҳоҷирати меҳнатие ки будам баргаштанд, дар Тоҷикистон ҳоло ҳастанд. Кору ҳастанд? Бале, ҷаноби олӣ, мехостам ҳамин миннатдории худро ба падару модарам расонам, чунки чӣ пешравиҳо ва чӣ чизе шуд, падару модар ва маҳз падарам буд, ки ба ман як боварӣ дод, ки ту метавонӣ, ва махсусан барои духтар, ки таҳсил дар хориҷи кишвар боз аз Балҷувон хеле душвор аст, ба ман боварӣ карданд ва бисёр ҳам ба ин шахс ман Мо низ ҳаминро гуфтанӣ будем, ки ба падару модарат як ҷаҳон миннатдории моро бирасон барои тарбия кардани чунин фарзанд. Ташаккур зиёд. Аз ҳар як шахс аз худаш вобастагӣ дорад, аз ҳар як кадр, хо духтар, хо писар, аз худаш вобаста. Тарбия, агар тарбияи хуб дар оила дида бошад, ҳатман ва ӯ Балҷувона соз бугӯ, бисёриҳо намефаҳмам. Балҷувон ки мекунанд, ки нами баъди че Фахробод. Балҷувон як ноҳияи дурдасти кӯҳистон, як дуруи дара, як дуруи кӯҳ, мисли Варзоб, кӯҳистон. Дирӯз дар ноҳияи Тоҷикобод, дар ноҳияи Рашт, хонаҳое ки дар натиҷаи офатҳои табиии заминларза харобу валангор шуда буданд, ба мардум мо дар сафари 2 рӯз доштем, 380 оила соҳиби хонаву дар шуданд. Дар ҳамон ҷо як хона мо ворид шудем, 40 сол боз омӯзгор дар як деҳаи баландтарини кӯҳистонӣ, ки дигар кӯҳҳои сарбафалак ҳичи нест аз он тараф. Хоб, чор писараш омӯзгор, аз Душанбе, дигар шаҳру ноҳиёт омӯзгорӣ мекунанд. Фаҳмидед? Яъне ҳар чи аз оила, аз падару модар бевосита вобастагӣ дорад. Дар куҷо зиндагӣ мекунад, дар куҷо намекунад, барои тарбияи фарзанд ягон фарқияташ нест. Аз инсон чӣ мемонад мерос? Аз инсон, аз падару модар чӣ мемонад мерос? Чӣ мемонад? Фарзанд, фарзанди солеҳ. Ҳамин дигар мегузари, меравӣ, аз он роҳ ҳеҷ кас гирифта наметавонад. Саломат бошед. Ҳар дуятонда падару модаратон раҳмат. Хонед, хонед, касб, илм омӯзед, рӯякине ҷиддӣ биёед, миллату ватан дода содиқона хизмат кунед. Саломат бошед.